дар факултети химия ва биологии донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров маҳфили илмӣ ва амалӣ баргузор гардид, ки он ба фаъолияти пурсамари устоди равоншуди ин муассиса доцент Наҷмиддин Хоҷа Ҳакимхоҷаев бахшида шуд. дар он устодон ва донишҷӯён фаъолона иштирок намуданд. устоди бузург ҳам доштем ва давомдиҳандаи кори падар устод мана Ҳакимхоҷаев Сироҷуддин ҳузур доранд, ки солҳои тӯлонӣ аст ки ҳамроҳи мо кор ва фаъолият мебаранд ва кори падарро номбардори падар шуда дар факултет давом дод истоданд. маҳфили илмӣ ва адабӣ баҳри рушд додани фанҳои дақиқа равона карда шуда, он дар асоси 20-солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф роҳандозӣ гардид. барои рушди ин соҳа устод Наҷмиддин Хоҷа Ҳакимхоҷаева бошад саҳми босазо гузоштааст. чунин барои тайёр кардани кадрҳо айстоби ҷавонони болаёқат саҳми босазое гузоштанд. ин буд ки дар тӯли иҷрои вазифаи мудири кафедра то соли 1993 вақте ки вазифаи мудири кафедраро дар уҳда доштанд, ба аспирантура Насриддинов, Ҷӯлиев, Ортиқова, Каримова, Ҳомидова, Исомаддинов, Тухтасунов, Осимов роҳат доданд, ки ҳоло онҳо номзадҳои илм, доцентон мебошанд. Наҷмиддин Хоҷа Ҳакимхоҷаев аз овони бачагӣ ба илмҳои дақиқ бештар мароғ зоҳир карда, баъди хатми мактаб ба донишгоҳи олии шаҳри Тошканд ворид шудааст ва бо баҳои аъло таҳсил намуда соҳиби дипломи олӣ гардидааст. корҳои илмиву тадқиқотии худро дар шаҳри Москав ҳимоя кардааст. баъд аз он ба институт химии шаҳри Душанбе ба кор меоям ва баъди 3-4 сол кор намудан баъз ба донишгоҳи давлатии Хуҷанд академик Бобоҷон Ғафуров фаъолияти кори худро сар мекунанд. падари хонадон беҳад овозгори серталаб буданд. донишҷӯён ва шогирдонро беҳад дӯст медоштанд ва серталаб ки буданд, аз онҳо дониши аниқро талаб менамуданд ва боиси ҳамин буд ки дар фаъолияти кори худ то 10 нафар ё бисёртар шогирдон соҳиби унвони номзадӣ илмӣ гаштанд. баъди ҳимояи диссертатсия Наҷмиддин Хоҷа Ҳакимхоҷаев соҳиби унвони доценти фанни химия мегардад. ин шахси бузург садҳо шогирдонро дар равии омӯзиши дониш аз фанҳои дақиқ тарбия ва ба камол расондааст. имрӯз шогирдонаш аз ӯ ба некӣ ёд мекунанду 80-солагии ҷашни зодрӯзашро таҷлил менамоянд. Зуршимов Нушкур ва Насим Раҳимов барои барномаи Тиловатии хабар.